ассалому алайкум дӯстони азиз. Айни замон қарор дорем дар чойхонаи ноҳияи Рӯдакӣ. Аз ин тараф худи раён мешавад, аз ин тараф радиостансия ва аз ин тараф повороти Ленинград. Хонаи имрӯзаамон дар назди радиостансия ҷойгир аст. Марҳамат, бисёри баъд гап намезанем, рафтем. тамошобинони гиромӣ, дар радиостансия қарор дорем. Чӣ хеле ки мебинед назди раҳи Мошингард. хонаи имрӯзаамон 100 метр аз ҳамин раҳ мебошад. Ина марҳамат, худи бинои имрӯзаамон. хонаи фурӯшӣ дар ҳамин бино ҷойгир аст, дар чорум ошшонаш. худи бино аз 5 ошшона иборат аст. дар подъезд қарор дорем. дар подъезд дӯстони азиз 4 хона ҳаст ҳамагӣ ва хонаи имрӯзаамон хонаи рақами 15. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. духонага мебошад бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар чорум ошшонаи бинои новостройка. якум ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ҳаммом ва дуюм ҳуҷра. дар дуюм ҳуҷра дӯстони азиз боз балкон ҳаст. балкон кухня мебошад. инҷо бошад коридор. чӣ хеле ки мебинед хона ремонти хуб дорад ва хотиррасон мекунем ки сими монтажаш медай алюмин нест. монтажи хона ранги монтажи Россия мебошад. аз якум ҳуҷра сар мекунем. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чӣ хеле ки гуфтем ҷойгир аст дар ноҳияи Рӯдакӣ. радиостансия дар наздикии хона, мактаб, беморхона, садик, масҷиди панҷвақтаи ҷумъахонӣ ва дигар чизҳои даркорӣ. свет ва об ҳама вақта мебошад. свети ҷанна мебарад аз ҳисоби радиостансия. худи бино техпаспорт дорад. документҳои хона ҳамаш 100%. табиатшам беҳтаринай. ремонти хонаи удобстваша ранги Россия кардагиянд. ина марҳамат. якум розетка, дуюм, сеюм розетка, чорум, панҷум, шашум ва ҳафтум розеткаи хона. деволошам ягон каҷалагӣ надорад, ҳамаш 100%. акнун мегузорем ба ҳоҷатхона ва ҳаммом. бино канализатсия дорад. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. чӣ хеле ки мебинед хона таъмири хуб дорад. 100 метр то роҳи мошина, 1,3 километр то повороти чойхона ва 6 километр то мости 46 ва нархаш бошад 240 000 сомонӣ, 18460 доллар ё ин ки 2,51,000 рубл. нархи хона боз савдо мешавад ва бо хона дар шаҳри Бухтар квартира бошад алиш мешавад. инҷо бошад кухня. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия, WhatsApp ва имо доранд. баъди 24 март дастишам кор мекунад. марҳамат дӯстони гиромӣ, маълумоти хонаро боз якбори дигар такрор мекунем. духонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар чорум ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 5 ошшона иборат аст. техпаспорт дорад, канализатсия ҳаст, документҳо 100%. свет ва об ҳама вақта мебошад ва хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. мактаб, беморхона, садик, масҷиди панҷвақтаи ҷумъахонӣ ва дигар чизҳои даркорӣ дар назди хона. нархаш 240 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҷойгир аст дар радиостансия ноҳияи Рӯдакӣ. ба ҳамин навормон ба анҷом расид. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. ҳатман ба телеграм каналмон обуна шавед ва VPN-ро скачат карда через VPN моро тамошо кунед. ҳама ссилкаҳо дар комментария. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.